ин заготовкаи тобистона кардагиам видеоша мепартом, чунки истода будам ки бинам кани ягон дигаргунӣ мешавад ё ин ки не. Маҳсулотҳояш бо дарингу чесноку зелен, сабзӣ ҳамаш аз агароти худам, чиста натуральные продукты. Ин намуд рецепт бисёр ба фарзандонам писанд омад, нушта сладка солёный на ба ҳама мумкин ки маҳқул шавад, лекин фарзандонам нағз ки хурда истодан ва хостам ки ба шумо ин рецептро гӯям. Банкҳо пешакӣ сирзават кардагиянд ва 4 зубчикаи чеснок дарунаш ба меандозем. Сабзиам ҳамихел гирдак реза карда 3-4 ломтик, ҳами 3-4 бурида гӯем, ҳар як банка ба меандозем. Акнун приправа уже барои вкуси худатон ки чизе ки хоҳад. Ман фақат кеми душистый перец андохтам, чёрный перец и душистый перец, лавровый лист наандохтам, хренам наандохтам. Яктагӣ шохчаҳои укроп пешакӣ хешуштагиан андохтам. Ҳатман бо даринго бояд пеш аз маҳкамкунӣ дар об 2 соат дар оби хунук бояд тар кардагӣ бошанд, чунки ҳамон оби дар коршино кашида гиранд ва вақте ки дар банка маҳкам мекунем, чтоб об кам нашавад. Ва дар ҳар як банка 1 литра 1 қошуқчаи майда намак. Чӣ хел ки гуфтам, шумо метавонед рассола ба вкуси худатон кунед. Ин рецепта манам якум бор кардам, ҳеҷ вақт хеле шакари бисёр намедохтем, лекин кӯдако ки нағз хурда истоданд боз аз ин рецепт маҳкам мекунанд. Ва лекин тарзи маҳкамкунияш ба ман писанд омад, маъқул шуд. Манам 2 қошуқ шакар, то есть я банка 1 литрада 1 қошуқчаи намак майда ва 2 қошуқи калон шакар. мо дозировкаша метавонем иваз кунем ки 1 қошуқча шакар андозему, мумкин 1 қошуқ намак дашт, чтобы вай шур шавад. Барои сладкӣ ин намуд рецепт. Мана ки андохтем, пешакӣ оби ҷӯшомадагии хунук тайёр кардагиам. Уксуси нуфоиза дар кор аст. Дар 1 банкаи 1 литра мо 50 миллилитр уксус мерезем. 50 миллилитр ин 1 стакана нимаша бо нимаш. Боз ҳатман аҳамият диҳед ки бо диққат бошед ки уксус 9% бо 70% ки дар Тоҷикистон истифода мебаранд, аз вай 50 миллилитр рехтан дар кор нест. Именно 9%. Бартарии ин тарз банка маҳкамкунӣ дар он аст ки дар ин ҷо 3 маротиба об рехтаю гашта ва я ҷӯшонда бо рехта аспирин андохта дар кор нест. Ҳамонам бо бисёр вақт банкаҳо мепаранд ё ин ки обаш сафед мешавад, вайрон мешаванд. Ба ман ин тарз маъқул шуд, осонтар ва тез. Мана оби ҷӯшомадагии пешакӣ тайёр кардагиро мерезем. Оби ҷӯшомадагии хунук ҳатман бошад. Пешакӣ кришкаҳо ҷӯшондагӣ стерилизоват кардагӣ тайёранд. Оба ки рехтем, кришкаҳоя мепӯшонем ва дар дохили каструли калон ки дар тагаш лата партофтагӣ аст ва обаш бояд хеле қат бошад, то есть ширгарм бошад. Оби гарм бам намедозем, што банкаҳо накафанд. Пешакӣ тайёр бошад. Обое ки пур кардем, кухняи ҳавлӣ ҳам ҳаст дар берун. Дар даруни хона ин кору кардан каме душвор, қати кӯдакои майда. Кришкаҳо 5 дақиқа стерилизоват шуданд. Гирифта болои банкҳо ба гузошта банкҳоро маҳкам мекунем. Дар каструл об бояд то китфакҳои банка пур кардагӣ бошад. Баъд аз ки об ҷӯшид, 7-8 дақиқа об бояд ҷӯшад. Аз 7-8 дақиқа зиёд ҷӯшондан дар кор нест, чунки бодаринго хрустяшӣ намешаванд. Баъд аз банка маҳкам кардан дар таги одеёл печонда мемонем. Ана бодаринго на сафед шуданд, на париданд, нағз истоданд. Ба шумо иштиёи том ва барори кор хоҳонам. Раҳмат.